мақомоти Русия дар як нишасте дар Душанбе гуфтанд дар сурати пайвастани Тоҷикистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авруосиё содироти маҳсулот ба хусус меваи тоҷикӣ ба Русияро осонтар мекунанд. дар ин бора Сергей Лисовский вакили мардумӣ ва муовини раиси кумитаи аграрии шӯрои Федератсияи Русия дар як ҳамоиш дар бораи ҳамкориҳои ду кишвар суҳбат кард. мева ва сабзавоти Тоҷикистон ҷавобгӯи талаботи воридкунандагони Русия нестанд ва бархе аз онҳо дар ҷараёни интиқол сифатро аз даст медиҳанд. мо медонем ки мева ва сабзавоти Тоҷикистон аз дигар кишварҳо бо маззаи худ фарқ мекунад, аммо мутаассифона дер нигоҳ дошта намешаванд. муҳлати истифодаи онҳо на камтар аз 10 рӯз аст. баъд аз он маҳсулоти шумо вайрон мешавад. Гулрӯ Ҷабборзода, муовини вазири рушди иқтисод ва тиҷорат гуфт, меваю сабзавоти Тоҷикистон бо қатору мошин аз Ӯзбекистону Қирғизистон ва Қазоқистон мегузаранд ва дар натиҷаи тафтиши зиёд осеб мебинанд. дар ҳамоиш вакили рус гуфт, Русия омода аст барои тоза ва дуруст расидани меваву сабзавот ба Русия ба тоҷирону кишоварзони Тоҷикистон кӯмак кунад. мо чунин таҷрибаро дар Эрон гузарондем ва он ҷо наздик ба 150 хоҷагидор ҷамъ шуданд. мутахассисони мо ду рӯз чӣ тавр нигоҳ доштани маҳсулот, бандубаст кардани онҳоро меомӯзониданд. шояд ин дар назари аввал муҳим набошад, аммо маҳз ҳамин чизҳо метавонанд барои тиҷорат кӯмак кунанд. дар ҳамоиши Душанбе умдатан ҳамкориҳои иқтисодии Тоҷикистону Русия дар заминаи кишоварзӣ баррасӣ шуд. Тоҷикистон солона даҳҳо ҳазор тонна меваву сабзавот ба Русия мефурӯшад ва аз он ҷо асосан нафту газ мехарад. мизигир дар ҳошияи сафари Валентина Матвиенко, раиси палатаи болоии парлумони Русия сурат гирифт.